ҳамсолони азиз, номи ман зуҳал мебошад. ин лаҳза ман бо шумо оид ба одобу ахлоқи ҳамида каме сухан мегӯям ва якчанд маслиҳат медиҳам. дӯстон, оё медонед ки ҳангоми муошират бо якдигар якчанд калимаҳои тиллоӣ ҳастанд ки аз гуфтани онҳо ҳамеша ҳамсуҳбатамон шод мегарданд. ин калимаҳо кадомҳоянд? интор ки бошад, ман ба шумо мегӯям. хуб гӯш кунед. калимаҳои тиллоӣ инҳо мебошанд: салом, ассалом, субҳ бахайр, дуруд ба шумо, рӯз бахайр, шом бахайр, ташаккур, миннатдорам, раҳмат, хоҳиш мекунам, илтимос, илтиҷо мекунам, бахшиш мепурсам, маро бубахшед, маъзарат мехоҳам, лутфан бигӯед, хоҳишмандам, саломат бошед, сипосгузорам. ин он калимаҳоянд ки аз гуфтанашон хотири ҳамсуҳбатамон хеле болида мегардад. ҳангоме ки мехоҳед бо касе ҳамсуҳбат бишавед, аввал ба он салом диҳед. инро ҳаргиз аз хотир набароред. салом ки додед, суҳбататон ҳатман хуб оғоз мегардад. модоме ки аз дӯстатон чизеро хоҳиш доред, бо одобона аз ӯ бипурсед, яъне калимаи илтимосро аз ёд набароред. агар аз он чизеро пурсиданӣ бошед, калимаҳои тиллоии хоҳишмандам, лутфанро ҳатман истифода баред. боварӣ дорам ба ҳамсуҳбататон хуш меояд ва чизи медонистаашро ба шумо мегӯяд. аммо агар мабодо ба нохост ба касе осеб расонидед, дар ин ҳолат маъзаратхоҳиро низ ҳеҷ гоҳ аз ёд набароред. зуд дар ҷои воқеа калимаҳои маро бубахшед, аз шумо маъзарат мехоҳамро ҳатман истифода баред. агар ин калимаҳоро иброз намоед, хеле хуб мешавад ва шахси осебдида бо чеҳраи шод аз гуноҳатон мегузарад. фоидаи меҳнати касе бароятон расидаро низ беҷавоб нагузоред. калимаҳои тиллоии саломат бошед, ташаккур, раҳмат ва инчунин сипосгузорамро ҳаргиз фаромӯш накунед. ҳамсолони азизи ман, агар шумо чунин калимаҳои тиллоиро дар хотир дошта, дар вақти дилхоҳ суҳбат истифода бибаред, хеле шахсонӣ бо маърифату баромад ба воя мерасед. аз ин амалу кирдори хубатон хеле дӯстони зиёд ҳам пайдо хоҳед кард. хайр!